ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. Бозии марказии даври 12-уми лигаи олии футболи кишварро байни дастаҳои Регар ТадАзи Турсунзода ва Истиклоли Душанбе пешниҳоди шумо мекунем. Дар назди микрофон Шореҳ Парвизи Маҳмадамин. воқеан ҳам пас аз танаффузе ки муддати 1.5 моҳ давом кард, дигар бора бозиҳои лигаи олии футболи кишвар ва рақобатҳои дигар дар футболи меҳан шурӯъ гардиданд. ёдовар мешавем дар миёнаи ҳафта бозиҳо барои даври 8 ниҳоии ҷоми Тоҷикистон баргузор шуд ки дар он Регар ТадАз бо ҳисоби 1-0 тавонист Истарафшанро дар ҳамин майдон ноком кунад ва бошгоҳи Истиклол бошад бо ҳисоби 1-1 мусовӣ дар дерби Душанбе бар муқобили клуби марказии варзишии Артиш Помир майдондорӣ кард. метавон гуфт ки ҷараёни омодагиҳо ба нимаи дуюми мавсим аз ҷониби ҳарду ин бошгоҳ дар сатҳи воқеан ҳам баланд сурат гирифт ва ҳам Истиклол ва ҳам Регар ТадАз барои иҷрои аҳдофе ки дар назди онҳо ҳаст ва ҳамчунин вазифаҳое ки дар назди ин ду бошгоҳ гузошта шудааст аз ҷониби роҳбарияти онҳо дар нимаи дуюми мавсим кӯшиш мекунанд онҳоро иҷро кунанд. биёед ҳайати дастаҳоро ман барои шумо муаррифӣ кунам. дастаи Регар ТадАз ба ҳайси мизбон бозии имрӯзаро шурӯъ мекунад ва дар ҳайати даста футболбозони зерин аз дақиқаи аввал бозиро шурӯъ карданд. Рустам Ризоев рақами 25 аст дар хати дарвоза. футболбозоне ки дар хати дифоъ ҳастанд: Далер Тухтасунов рақами 5, рақами 33 Бахтиёр Қаландаров, рақами 12 Акбар Бобомуродов, рақами 14 Ойбек Абдуғафоров. дар хати ним муҳофиза бошад Ҳикмат Расулов, рақами 20, рақами 77 Абдусамад Ҳоҷибоев, рақами 63 Шерзод Муҳаммадиев, рақами 21 Сафар Вайсидинов қарор дорад. Гулмуроди Садулло довари марказии дидори имрӯза аст. чанд лаҳза пештар аз ин ба шумо нишон доданд. Амирҷон Сафаров ҳуҷумкунанда ва ҳамчунин Наврӯз Рустамов рақами 10 ҳамлагарони дастаи Регар ТадАз мебошанд. сармураббӣ Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев. ҳамакнун иҷозат дода мешавад барои шурӯи бозӣ. футболбозони Истиклол аз маркази майдон тӯбро ба бозӣ дароварданд. капитани даста Дилшод Бусиев ин корро анҷом медиҳад. биёед акнун ҳайати дастаи Истиклолро ҳам барои шумо ёдовар шавам. Истиклол бо пироҳанҳои одатии худ рангаш сафед дар бозии имрӯза, аниқтарш бо пироҳанҳое ки дар меҳмонӣ майдондорӣ мекунад, бозиро шурӯъ кард. дар хати дарвоза рақами 1 Никола Стошич. футболбозоне ки дар хати муҳофиза ҳастанд: Шаҳром Сулаймонов рақами 70 ва рақами 19 Аҳтам Назаров. онҳо аз ду канор мебошанд. дар марказ Алишер Шарипов рақами 27 ва рақами 20 Амирбек Ҷурабоев. ин муҳофизатгари такягоҳӣ имрӯз ба хати дифои марказ гузаронида шудааст. Фатулло Фатуллоев ним муҳофизатгар аст. рақами 18 рақами 23 Эҳсони Паншанбе дар паҳлӯи ӯ ва ҳамчунин Абдумуминов Ҷаҳонгир. инҷо зарбаи аввалин аз ҷониби футболбозони Регар ТадАз ҷониби дарвозаи рақиб ва ин ҳолат бартараф карда мешавад аз ҷониби дарвозабон Никола Стошич. Эҳсони Паншанбе рақами 23 гуфтем. Абдумуминов Ҷаҳонгир рақами 7 аст. ӯ легионер футболбози тозакори дастаи Истиклол ба ҳисоб меравад. ба наздикӣ аз кишвари Ӯзбекистон даъват шуд. ҳолати хафноки қаблиро коргардон дарҳол пешниҳоди мо шумо мекунанд. ҳамлагарони Истиклол иборат аз 3 нафар ҳастанд. Нозим Бобуҷонов рақами 13, рақами 14 Шеридин Бобоев ҳамлагари марказӣ ва аз паҳлӯи дигар аз канор ба ӯ капитани даста Дилшод Вусиев кӯмак мекунад. сармураббии даста айни замон Алишер Тухтаев аст ки пас аз рафтани Муҳсин Муҳаммадиев як муддат иҷрокунандаи вазифаи сармураббӣ буд ва айни замон ба ҳайси сармураббӣ то анҷоми мавсими ҷорӣ фаъолиятро дар Истиклол идома хоҳад дод. тӯбрабоӣ дар маркази майдон аз ҷониби футболбозони Истиклол. Нозим Бобуҷонов тӯбро соҳиб мешавад. имкони тақвият бахшидани ҳуҷум тавассути канори рост ҳаст. Нозим партофт мекунад ба капитани даста Дилшод бошад. дар баробари ӯ дарҳол футболбози хати дифои Регар пайдо шуд. ин Далер Тухтасунов буд ва футболбози бо таҷриба тавонист ки тӯбро аз майдон берун кунад. аут ба фоидаи футболбозони Истиклол аст. аввалин вазъияти хавфнок бо иштироки бозигарони Регар ТадАз ба вуҷуд омад. зарбаи мустақимро ҷониби дарвозаи Никола Стошич мо чанд лаҳза пештар аз ин мушоҳида кардем ва айни замон беқоида вайронкунӣ довари марказ ишора карда истодааст ки футболбозони Регар тӯбро соҳиб шуданд. партофт ба канори рост, аммо ба ин тӯбе ки ирсол шуда буд ба канори рост мебинем Вайсидин Сафаров расида наметавонист. ним муҳофизатгари канории дастаи Регар ТадАз. дар ҳайати ҳар ду бошгоҳ ҳам як қатор аз футболбозон имрӯз бо сабабҳои гуногун иштирок карда наметавонанд. барои мисол дар ҳайати дастаи Истиклол ҳанӯз ба
ҳайати даста муҳофизатгари марказӣ ва асосии тим Барановский барнагашта аст. Ҳамчунин имрӯз бо сабаби доштани кортҳои сершумори зар дар бозӣ иштирок карда наметавонад Муҳаммаҷон Раҳимов ва Табрези Давлатмир бошад бо сабаби доштани корти сурх дар бозии имрӯза иштирок карда наметавонад. Дарвозабони сеюми Истиклол Рустам Ятимов имрӯз дар ҳайат нест ва футболбози дигаре ки номаш дар ҳайат дида намешавад Ромиш Ҷалилов мебошад ва тибқи маълумотое ки мо дарёфт кардем айни замон Ромиш умуман дар ҳайати дастаи Истиклол нест ва шояд дар марҳилаи дуюми чемпионат ба ҳамдастаҳои худ кӯмак карда натавонад. Дар маркази майдон футболбозони Регар боз ҳам тӯбро соҳиб мешаванд. Бисёр ҳам хуб онҳо айни замон маркази майдонро пурра назорат карда истоданд. Регар ва Истиклол ин рӯёрӯие аст ки воқеан ҳам таърихи воқеан ҳам ғанӣ дорад ва аз ҷумлаи рақибони оштинопазир мебошанд. Чӣ гуна имконият барои футболбозони Регар ТадАз ба вуҷуд омад, аммо ин вазъияти хафнок аз ҷониби ҳамлагари марказии даста Амирҷон Сафаров ба таври зарурӣ истифода карда нашуд. бори дуюм имконияти воқеан ҳам хафнокеро баҳри рахна кардани дарвозаи рақиб футболбозони Регар ТадАз ба вуҷуд оварданд, аммо аз фурсати доштаи худ истифода карда натавонистанд. Ман ситоди доваронро барои бозии имрӯза ба пуррагӣ барои шумо муаррифӣ накардам. Гуфтам танҳо довари марказ Гулмуроди Садулло аст аз шаҳри Душанбе ки ба наздики 2 санҷиши байналмилалиро супорид ва ба қатори довароне шомил мешавад дар Осиё ки метавонад минбаъд дар бозиҳои сернуфузтарини футболи қораи худамон албатта ҳакеме намояд. Ва ба ӯ имрӯз Вафо Қараев аз ноҳияи шаҳри Нав ва ҳамчунин Исмоил Нуралиев аз шаҳри Норак кӯмак мерасонанд. Довари эҳтиётӣ бошад Насрулло Кабиров мебошад, нозири доварон Рустам Абдуллоев аз шаҳри Душанбе ва комиссари бозӣ Анваршо Мирзоев ӯ низ аз шаҳри Душанбе намояндагӣ мекунад. Имконияти футболбозони Истиклол зарба ҷониби дарвоза аст, аммо тӯб аз шафати дарвозаи Рустам Ризоев майдонро тарк кард. ин зарба аз ҷониби ним муҳофизатгарӣ ки нав ба Истиклол даъват шуда аз кишвари Ӯзбекистон таҳти рақами 7 бозӣ мекунад. Гуфтем ин бозигар Абдумуминов Ҷаҳонгир аст, маҳз зарбаро ӯ иҷро карда буд. гузариши футболбозони дастаи Регар ТадАз партофт ба дохили ҷаримагоҳ ва инҷо аввалин шуда Никола Стошич ба тӯб мерасад. Эҳсони Паншанбе партофти ӯ ба канор, тӯб дар ихтиёри футболбозони Истиклол боқӣ мемонад. Истиклол бештар кӯшиш карда истодааст ки назорати тӯбро ба ихтиёри хеш гирад, аммо ба ин чиз камтар муваффақ мешавад. бозигари ҷавоне ки ба ҳайати дастаи Истиклол даъват шуд Ҷаҳонгир Абдумуминов аст, дастпарвари бошгоҳи Машъали Мубораки Насаф мебошад ва воқеан ҳам дар мавриди фаъолияти касбии футболбозӣ ӯ агар каме истода гузарем бинандагони арҷманд, пас ӯ ҳатто 2 бозӣ бо пироҳанҳои тими миллии Ӯзбекистон ҳам доир кардааст. аъзои мунтахаби ҷавонон ва баъдан мунтахаби то 23 солаи ҳамсояи кишвари мо буд. солҳои охир фаъолияташро дар бошгоҳҳое мисли Металлурги Бекобод ва ҳамчунин Суғдиёна давом додааст ва муддати 1 сол шартномаи ҳамкории ӯ бо дастаи Истиклол имзо карда шуд. албатта ин муддате хоҳад буд ки пеш аз ҳама ӯро аз санҷиш мегузаранд то кадом андоза барои майдондорӣ кардан бо пироҳанҳои Истиклол дар мавсими оянда кӯмакрасон шуда метавонад. қоидаи бозӣ аз ҷониби Алишер Шарипов вайрон карда шуд. ӯ довар мешавем собиқ футболбози Регар ТадАз аст, дастпарвари ҳамин бошгоҳ ба ҳисоб меравад. ҳатто бо бузвонаи капитанӣ ҳам ҳамдастаҳояшро ба майдон мебаровард. зарбаи ҷаримавӣ барои футболбозони Регар ТадАз. Далерҷон Тухтасунов омодагӣ мебинад баҳри иҷроиши зарбаи ҷаримавӣ ва ӯ партофтҳои дақиқ дорад, метавонад тӯбро ба масофаҳои гуногун бехато ба ҳамдастаҳояш ирсол кунад. ирсоли навбатии Далер ва ин вазъият бартараф карда мешавад айни замон. хуб, дар мавриди мушкилоти ҳайати Истиклол ман болотар истода гузаштам ки чанд тан аз футболбозон иштирок карда наметавонанд. дар ҳайати Регар ТадАз низ ин гуна мушкилоти кадрӣ ҳаст, вале баъд аз ин ҳуҷум дар бораи онҳо ба таври муфассал истода мегузарам. партофт ба дохили ҷаримагоҳ, ин вазъият бартараф карда мешавад ҳоло, аммо бозёфти тӯб боз ҳам дар ихтиёри футболбозони Регар боқӣ мемонад. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Гулмуроди Садулло дар ин ҳолат қоидастезии довари қоидастезии дифогари марказии дастаи Истиклол Алишер Шариповро ба иномат гирифт. бори дуюм аст чунин ҳолат дар бозии Алишер ва бозии хафнок кард воқеан ҳам дар ҳамин вазъият. бе такрори ҳолати ба вуҷуд омадаро бубинем. ин вазъияти дигар аст
از این زاویه دید برای ما و شما بهتر به نظر میرسد و مسافه خیلی هم نزدیک است دروازه نیکولا ستوشیچ. ضربه های مستقیم از وضعیت معمولی و به اصطلاح استانداردی یکی از یارقهای اساسی فوتبال بازان رگار تاداز به حساب میرود، مخصوصا اگر در هیئت فیروز قرایف باشد. او در بازی بر مقابل پنشر دو گلی فوتبال بازان رگار رو محض توسط ضربه مستقیم جریمه‌ای به هدف رسانیده بود. حالا 5 فوتبال بازی دسته استیقلال و در پهلوی اون نفر ششم هم نزدیک می شود. 6 نفر در دیوار دفاعی قرار دارند. 4 فوتبال بازی رگار تاداز باشد در نزد توپ است. ضربه مستقیم جانبی دروازه و دروازه‌بان برطرف میکند. توپ در میدان باقی ماند. ضربه کنجی کار کردن فوتبال بازی رگار تاداز. نیکولا ستوشیچ واقعا هم واکنشی سریع خود را در همین وضعیت برای شما منظور کرد. تکرار همین وضعیت خفناک را بار دیگر اینجا مشاهده میکنیم. ضربه از جانب حکمت الله رسولوف اجرا کرده شد. نیم محافظتگر واقعا هم دروازه‌بان رو در غفلت گذاشت. ضربه به کنج پایینی سمت چپی دروازه او روان شد. اما ستوشیچ در آخرین لحظه ضربه را برطرف کرد. امکانیت نوبتی برای فوتبال بازان رگار و حالا تو از نزدیک دروازه باید از جانب نیکولا ستوشیچ به بازی درآورده شود. رگار خیلی هم فعال است. یادآور میشم در دایره چمپیونات رگار تاداز دوام 6 سال اخیر نمیتواند استیقلال را مغلوب کند. بار آخرین فوتبال بازان رگار سنه 9 ایون سال 2012 در لیگ عالی با حساب 2-1 استیقلال را مغلوب کرده بودند. این فاصله بسیار هم طولانی است. رگار تاداز از جمله باشگاه‌های مقتدر و شهرتمند فوتبال میهن است و بهر برگرداندن نفوذ و اعتبار خود موسم جاری بسیار امکانیت خوب است تا آنها توانند ناکامی‌های سال‌های اخیر را در برابر استیقلال جبران کرده باشند، چرا که استیقلال در نیمه اولی موسم نتوانست هدفهایی که در نزد این باشگاه گذاشته شد و مقصدهایی که باید اجرا میکردن فوتبال بازان آنها رو سامان دهد و یک قطار از فوتبال بازان دست ترک تیم کردن. امروز هم هیئت چندان مکمل نیست. رگار تاداز میتواند از این ضعف‌های رقیب بر سود خود به طور ضروری استفاده کند. جهانگیر عبدالمومنوف دریبلینگ خوب هم داشته است. این لیگیونر در برابر آنکه ضربه‌های قوی دارد توپ را برای همدستانش نگاه داشت. او در بازی امروزه به نظرم نقش نیم محافظتگر تکیه‌گاهی را اجرا خواهد کرد، چون فوتبال بازیگر استیقلال در این موقع که قبلا پیوسته میدانداری میکرد امیربک جورابویف است، او به خط دفاعی مرکزی گذرانیده شد، همراه با علیشیر شریپوف آنجا بازی کرده است. جهانگیر عبدالمومنوف به خط گیر می‌دهد. فوتبال بازان رگار تاداز پرتاف میکنم به سمت پیش، اما کسی نیست. این وضعیت آرامانه از جانب محافظتگران دسته استیقلال برطرف کرده شد. رستم ریزویف که امروز با بازیکن کاپیتانی همدستایش را به میدان آورده است، توپ را آزادانه در داخل جریمه‌گاه صاحب می‌شود. خوب در مورد مشکلات هیئت دسته رگار تاداز اگر ایستاده گذاریم، امروز سعید امیری سعید احتم و همچنین سفرعلی کریموف دو محافظتگری کنوری دسته در بازی اشتراک نمی‌کنند. همچنین فیروز قرایف هم به فهرست اشتراکچیان این دیدار شامل نشده است. نامی او را در هیئت ذخیروی نیز نمی‌بینیم. در بازی بر مقابل سرافشان در بازی اول دوره اشک‌نی‌های جام کشور نیز فیروز قرایف در هیئت نبود. پرتافت احسان به کنار، صورت افزایی فتح‌الله از یک نفر گذاشت اما نظارت توپ را از اختیارش بیرون کرد. ضربه کنجی کار میکند فتح‌الله برای همدسته‌هایش. خوب خواهیم دید که وضعیت معمولی برای استیقلال چگونه نتیجه را به وجود می‌آورد. فتح‌الله در نزد توپ است. ارسال او به داخل جریمه‌گاه، توپ تا به دلشاد وصیف آمده میرسد. بالاخره کوشش دلشاد، اما این وضعیت از جانب حکمت الله رسولوف برطرف کرده شد و بازیگران رگار تاداز خطر را از داخل جریمه‌گاه خود دور میکنند. امیرجان سفرов بسیار هم خوب پرتافت او به نوروز رستم، صورت افزایی نوروز میتوان که پرتافت کرد به کنار، اما او تصمیم میگیرد که همکنون پرتافت را به کنار چپ ارسال نماید و در این وضعیت امکانیت ادامه دادن هجوم برای فوتبال بازان رگار تاداز کمی دشوار شد. توپ روایی در اجرای نوزیم باباجانوف، توپ از میدان بیرون نشده است. پرتافتی نوزیم به دلشاد وصیف، دلشاد در این وضعیت و توپ اولین شده محافظتگری مرکزی رگار تاداز دلرجان توختاسونوف رسید. شریدین بابویف
тӯбро аз даст медиҳад дар маркази майдон ва бозигарони Регар ТадАз кӯшиш карда истоданд ки боз ҳам ба ҳуҷум гузаранд, аммо муваффақ намешаванд. аут ба фоидаи Истиклол аст. дирӯз ду бозии даври 12-уми лигаи олии футболи кишвар баргузор шуд. Дар он бошгоҳи Куктош 2-1 дар майдони худ бар муқобилаи клуби марказии варзиши Артиш Помир пирӯзӣ ба даст овард. Голҳоро Меҳроҷиддин Музаффаров ва Муҳиддин Одилов аз ҳайати Куктош ба ҳадаф расониданд ва голи футболбозони клуби марказии варзиши Артиш Помирро бошад Доробҷон Эргаш ба ҳадаф расонид. футболбозе ки аз Регар ТадАз дар равзанаи гузариши тобистона ба ин бошгоҳ гузариш карда буд. хуб бозии дигар байни дастаҳои Панҷшер Ҷалолиддини Балхӣ ва ҳамчунин Ихатлон баргузор шуд. 1-1 мусовӣ имконият барои футболбозони Регар ТадАз аз ҳафтиш дар дохили ҷаримагоҳ ва пеналти. футболбозони Регар ТадАз дар дохили ҷаримагоҳ пеналти кор мекунанд пас аз қоидастезие ки аз ҷониби Никола Стошич буд дар баробари Амирҷон Сафаров. дар ин вазият ман чунин гумон кардам ки Амирҷон назорати тӯбро аз ихтиёри худ каме берун кард. гӯё такрори ҳамин вазиятро мушоҳида кунем. Амирҷон аввалиш ба тӯб мерасад ва воқеан ҳам Никола Стошич қоидаи бозиро вайрон кардааст. бидуни шаку шубҳа довари марказ дар ин вазият қарори дуруст баровард. воқеан ҳам пеналти буд ва Регар ТадАз имкон дорад ки дар оғози ин бозӣ пешсаф шавад дар баробари Истиклол, чун имкониятҳое ки ба вуҷуд оварданд футболбозони маҳаллӣ, яъне футболбозони мизбон барояшон фурсатҳои хуби рах накардан дарвозаи рақибро ба вуҷуд овард ва ҳамакнун то ҷое метавон гуфт имконияте аст ки 99% ва ё бештар аз 90% он дар бозиҳои футболи тибқи омор аз зарбаи пеналти ҳатман тӯб ба тури дарвоза ворид карда мешавад. имконияти бисёр ҳам мусоид аст барои футболбозони Регар. ҳайат гуфтем воқеан ҳам пурқувват карда шуд дар равзанаи гузариши тобистона. се футболбоз аз бошгоҳи Хуҷанд даъват гардид ба Регар ТадАз ва ҳамчунин ду футболбози дигар аз ҳайати дастаи Хатлон. ин панҷгуна дар ҳайати асосии Регар ТадАз имрӯз ҳамчун бозӣ дар баробари Истарафшан ҷо пайдо мекунанд ва ҳоло имкон доранд ки давоми 6 соли охир ки гуфтем дар баробари Истиклол наметавонанд пирӯзӣ ба даст оранд дар лигаи олии футболи кишвар ба ин гуна натиҷа муяссар шаванд. зарбаи пеналти кор карданд футболбозони Регар ТадАз ва Наврӯз Рустамов ба назарам омодагӣ дида истодааст баҳри иҷроиши зарба ё ин ки худи ҷабр дида Амирҷон Сафаров. ҳоло футболбози Регар ТадАз Амирҷон Сафаров ба назди Никола Стошич меравад пас аз бархурди ин ду бозигар дарвозабони Истиклол ҷароҳат гирифта буд. биёед такрори ҳамин вазиятро аз наздик бори дигар мушоҳида кунем. воқеан ҳам ба тӯб аввалин шуда Никола Стошич нарасид ва дахалона қоидаи бозиро вайрон кард. аммо Стошич таҷрибаи хуби баргардонидани зарбаҳои пеналтиро дорад. ҳатто дар финали ҷоми конфедератсияи футболи осиёни соли 2017 ин корро ӯ анҷом дода буд. хуб дуэли Наврӯз Рустамов ва Никола Стошич. мутаваҷҷеҳи ин вазият мешавем. зарба ва гол. футболбозони Регар ТадАз ба пеш мебаранд, аммо довари марказ ишора карда истодааст ки бояд аз сари нав зарба иҷро карда шавад, чаро ки яке аз футболбозони Регар ТадАз ба назарам агар хато накунам пешдастӣ карда қабл аз он ки зарба иҷро карда шавад ба дохили ҷаримагоҳ даромадааст ва ин Ҳикматулло Расулов аст агар ман иштибоҳ накунам. футболбоз саҳти рақами 20 ва зарбаи пеналти такроран иҷро карда мешавад. зарба ва хатогӣ аз ҷониби Наврӯз Рустамов. чӣ гуна ҳолати драматикӣ дар бозии имрӯза. имконияти аввалро истифода кард Наврӯз Рустамов, аммо вазияти хавфнок ки воқеан ҳам нигоҳ дошта шуд. баъдан довари марказ ишора кард ки зарбаи пеналти ҷавобан иҷро карда шавад. бояд Наврӯз Рустамов ба иштибоҳро медиҳад. зарбаи иҷро кардаи ӯ хело ҳам баланд аз тири дарвозаи Никола Стошич аз майдон берун шуд. Амирҷон Сафаров муборизаи ӯ Нозим Бобоҷонов, партофти ӯ ба канор Шаҳром Сулаймонов ва тӯб дар ихтиёри ҳамдастаҳояш боқӣ мемонад, аммо аут ба фоидаи футболбозони дастаи Регар аст. дар баробари Истиклол сарфи назар кардан аз имкониятҳои худ ин хело ҳам
гарон меафтад ба дилхоҳ бошгоҳи лигаи олии футболи кишвар чаро ки истиқлол таҷрибаи ғанӣ дорад ва метавонад талофӣ кунад дилхоҳ ҳисобро. Фарқият инҷо чандон зиёд нест ва футболбозони истиқлол дорои имконият мешаванд. Зарбае ки бо сар анҷом дод дар ҳамин ҳолат Дилшод Восиев барои дарвозабон Рустам Ризоев он қадар душворӣ ба вуҷуд наовард. бисёр ҳам хуб Амирҷон Сафаров талош мекунад, партофти ӯ ба ҳамдастааш. футболбозони Регар ТадАз кӯшиш карда истоданд дигар бора назорати тӯбро ба ихтиёри худ баргардонанд. муваффақ ҳам мешаванд ба ин чиз. хуб имрӯз дар идомаи рақобатҳои даври 12-уми лигаи олии футболи кишвар ду бозӣ баргузор мешавад ки яке аз онҳо рӯи экранҳои шумост, дидори дастаҳои Регар ТадАзи Турсунзода ва Истиқлоли Душанбе ва бозии дигар байни дастаҳои Хуҷанди шаҳри Хуҷанд ва ҳамчунин Барқчии шаҳри Ҳисор баргузор мешавад. агар ба ҷадвали мусобиқоти лигаи олии футболи кишвар таваҷҷӯҳ кунем, Истиқлол пешсаф аст, 28 имтиёз доранд футболбозони пойтахт дар мазарат 26 имтиёз доранд футболбозони Истиқлол дар ҳисоби худ. Хуҷанд 24 имтиёз дорад, дар зинаи дуюм аст ва бошгоҳи Тош ки дирӯз тавонист пирӯзӣ ба даст орад, ба ҷои сеюм баромадааст дар ҷадвали лигаи олии футболи кишвар. дастаи афсарони пойтахт яъне клуби марказии варзишии артиш Помир дар ҷои чорум аст, дар ҳисоби онҳо 17 имтиёз, Хатлон бо 14 имтиёз дар ҷои панҷум мебошад. Регар ТадАз дар ҳисоби худ 13 имтиёз дорад, ҷои шашумро ишғол мекунад. Панҷшер бо 10 имтиёз дар ҷои ҳафтум аст ва Барқчӣ бо 4 имтиёз дар зинаи охирини ҷадвали мусобиқот қарор дорад. айни замон марҳилаи дуюми чемпионат гуфтем шурӯъ шуд ва имконияти навбатӣ барои футболбозони Истиқлол ба вуҷуд меояд. Фатҳуллоев гузариши ӯ партофт ба дохили ҷаримагоҳ. Нозим Бобоҷонов омода буд ки тӯбро қабул кунад, аммо мувофиқатгарони Регар ТадАз чунин имкониятро надоданд ва ҳоло зарбаи кунҷӣ кор мекунанд футболбозони Истиқлол. мувофиқатгари Регар ТадАз дар ин вазъият норозӣ аст аз қарори довари марказ, аммо дидем ки Акбар Бобомуродов ҳангоми коркарди тӯб воқеан ҳам иштибоҳ кард. дар навори такрорӣ ба эҳтимоли зиёд тӯб аз майдон берун шуда буд. зарбаи кунҷӣ Нозим Бобоҷонов омодагӣ мебинад баҳри иҷрои Шиён. партофт ба дохили ҷаримагоҳ. имконияти бисёр ҳам хавфнок аст барои футболбозони Истиқлол. ин вазъият ҳанӯз ҳам идома дорад. Фатҳулло як нафарро аз садирои худ дур мекунад, аммо баъдан дучори мушкилӣ шуд, маҷбур мешавад тӯбро ба қафо баргардонад. Аҳтам Назаров гузариши ӯ бисёр ҳам хуб аст. ҳуҷум идома меёбад. тӯб дар ихтиёри футболбозони Истиқлол ва ин зарба ҳам боз маҳкам карда шуд. садгузории футболбозони Регар ТадАз имкон дод ки ин вазъият бартараф гардад. Фатҳулло партофт мекунад ба канор. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ аст. Рустам Ризоев аввалин шуда ба тӯб расид. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. қоидаситезӣ аз ҷониби Амирбек Ҷурабоев дар баробари Амирҷон Сафаров буд. бетакрори ҳамин вазъияти хавфнокро мушоҳида кунем. ҳаракатҳои Амирҷон дар майдон хело ҳам хуб аст. ин футболбоз бо ҳаракатҳое ки дар хати ҳуҷум дорад барои ҳамдастаҳояш мавқеиятҳои зиёди холиро ба вуҷуд меорад. гарчанде шумораи голҳояш чандон зиёд нест, ҳамчун ҳамлагар, вале ёдовар мешавам ӯ на ҳамлагари марказӣ аст дар бештаре аз бозиҳои Регар ТадАз, балки ӯ дар нақши так муҳоҷим бештар фаъолона бозӣ мекунад. Далер Тухтасунов партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. имконияти навбатӣ барои футболбозони Регар ТадАз ба вуҷуд меояд, аммо қоидаи бозӣ дар дохили ҷаримагоҳ вайрон карда шуд. қоидаи бозӣ вайрон карда шуда аз ҷониби футболбозони Регар. Бахтиёр Қаландаров аз чизе изҳори норозигӣ мекунад ва баҳсу мунозираи ӯ бо яке аз футболбозони рақиб низ ба чашм расид, аммо мудохилаи сари вақтӣ Гулмуроди Садулло боис бар он мешавад ки ин низому муноқиша дар ҳол ҳаллу фасл карда шавад. ва медонед эътирозҳои Бахтиёр Қаландаров ҷо доштаанд. воқеан чун рақиб дар мубориза бо ӯ хело ҳам танготанг талош кард ва имкони ба тӯб расиданро ба мувофиқатгари марказии Регар надод. ҳуҷуми футболбозони Истиқлол ин вазъият бартараф карда мешавад. тӯбро аз наздикҳои Эҳсони Панҷшанбе рабуданд. аксул ҳуҷуми футболбозони Регар ТадАз ва тӯб аввалин шуда Амирбек Ҷурабоев мерасад. партофти ӯ ба Никола Стошич ва
дар маркази майдон мубориза боз ҳам идома мекунанд. Бештари вақт футболбозони Регар ТадАз муваффақтар ҳастанд. Шояд фактори ҳамчун мизбон майдондорӣ кардани онҳо ва дастгирии мухлисон ки чандон шуморашон зиёд нест. Ба ҳар ҳол ба суди футболбозони дастаи мизбон аст. ирсоли навбатӣ ба канор, тӯб аз майдон берун мешавад. Каме бояд оҷилона саретар ҳаракат мекард футболбози канории дастаи Регар ТадАз, аммо чунин ҳаракатҳоро мо дар бозии ӯ мушоҳида накардем дар ҳамин вазъият. охирин бозӣ байни худи ин ду бошгоҳ санаи 1 апрели соли 2018 баргузор шуда буд дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор. инҷо тӯб аз майдон берун шудааст. хуб Истиклол дар ҳамон бозӣ 2-1 тавониста буд ки зафар ёбад. Шеридин Бобоев ва Эҳсони Панҷшанбе дар дақиқаҳои 15 ва 33 муаллифони гол шуда буданд. голи ягонаи Регар ТадАзро дар дақиқаи 69 Хайрулло Азизов, ки имрӯз дар ҳайати захиравӣ боқӣ мондааст, ба ҳадаф расонид. Акбар Бобомуродов зарбаи ӯ ва тӯб рост ба дасти дарвозабон Николас Тошич рафта мерасад. назар ба ҳайате ки дар ҳамон бозӣ доштанд, дар ҳайати ҳар ду бошгоҳ ҳам тағйиротҳо ҳастанд. онҷо барои мисол Николай Зенко буд, дар ҳайати Истиклол Артём Барановский бозӣ мекард, ҳамчунин Ромиш Ҷалилов. ин футболбозон дар ҳайати бошгоҳи пойтахт дар дидори имрӯза нестанд. хуб дар ҳайати Регар ТадАз низ тағйиротҳо ҳастанд, аз ҷумла ду легионере ки бозӣ карда буданд, Исломбой Тураев ва ҳамчунин футболбози дигар Сироҷиддин Алаев дар хатти муҳофиза. пас аз анҷоми нимаи аввали мавсим тарки тим карданд. Наврӯз Рустамов боз ҳам тӯбро аз даст медиҳад. Акбар Бобомуродов бошад қоидаи бозиро вайрон кард. бе такрори ҳамин вазъиятро мушоҳида кунем дар мубориза бо ӯ. футболбози дастаи Истиклол Эҳсони Панҷшанбе афтид ва ин ҳолатро довари марказ Гулмуроди Садулло ҳамчун қоидаситезӣ аз ҷониби бозигарони мизбон арзёбӣ кард. беҳтарин футболбози ҳамон дидор бозигари дастаи Регар ТадАз Ойбек Абдуғаффоров эътироф шуда буд. бо он бозие ки бисёр ҳам пурмазмун нишон дод Ойбек дар ҳамон дидор. будовар мешавем. Ойбек мавсими гузашта дар ҳайати Истиклол бозӣ мекард, аммо онҷо ҷо пайдо карда натавонист дар ҳайати асосӣ ва дар авзанаи гузариши зимистона маҷбур шуд тарки бошгоҳи пойтахти кишварамон кунад. тавассути марказ Абдусамад Ҳоҷибоев тӯбро соҳиб мешавад. имкони идома додани ҳуҷум ҳаст. Абдусамад каме истод, акнун интизор аст ба ҳуҷум пайваст шудани ҳамдастиашро ва бе афзал донист партофт кардан ба қафоро ва баъдан идома додани ҳуҷум. Наврӯз Рустамов, Акбар Бобомуродов ва партофти ӯ тӯб ба рӯи Шаҳром Сулаймонов мерасад, баъдан аз майдон берун шуд. аз чӣ бошад ки мухлисон кафкӯбӣ карда истоданд ба ин ҳолат. ин воқеан ҳам каме нигаронкунанда аст, чаро ки дарди як нафар наметавонад боиси роҳат ва ё оромии ҳатто агар рақиби ӯ низ бошад гардад. футбол албатта намуди маъмулии варзиш аст ва ба назарам ба ин гуна ҳолатҳо каме эҳтиёткорона муносибат кардан аз ҷониби ҳамагон, пеш аз ҳама аз ҷониби мухлисон зарур меояд. тӯб ба рӯи Шаҳром Сулаймонов расид. муҳофизатгари канории дастаи Истиклол каме лад бардоштааст. табибон ҳоло кӯшиш мекунанд ба ӯ ёрии таҷлии тиббиро бевосита дар дохили майдон расонанд. ин ҳолати қаблӣ буд ки бархурди Шаҳром Сулаймонов дар маркази майдон иттифоқ афтод ва акнун мебинем тӯб ба рӯи Шаҳром расидааст ки ин боис шуд каме мувозинатро аз даст диҳад. Шаҳром аз ҷумлаи футболбозоне аст ки ҳунару маҳорати бозигарии худро дар бошгоҳҳои хориҷӣ низ санҷидааст. як муддат ӯ дар чемпионати Шветсия майдондорӣ мекард. футболбози ҷавон аст. Истиклол албатта нақшаҳои хубе дорад дар мавриди ин футболбоз.
ва пеш аз ҳама аз худи ӯ ва ҳунару маҳорате ки баъдан нишон медиҳад вобастагӣ хоҳад дошт. Акбар Бобомуродов партофти ӯ ва дохили ҷаримагоҳ аввали 18 футболбозони Истиклол ба тӯб расиданд. Амирбек Ҷурабоев ин вазъиятро бартараф кард ва қоидаи тезия аз ҷониби Абдусамад Ҳоҷибоев ба қайд гирифта мешавад. Акнун дар мубориза бо Эҳсони Панҷшанбе қоидаи бозиро вайрон кард. дақиқаи 28-уми рақобат низ оҳиста-оҳиста ба анҷоми худ наздик аст. Регар ТадАз воқеан ҳам вазъияти беҳтарини кушодани ҳисобро дар бозии имрӯза дошт. Дар дақиқаи 17-ум онҳо аз пеналти истифода карда натавонистанд. ва имкониятҳое ки Истиқлол буд, махсусан як вазъияти хавфноки он айни замон аз имкониятҳои дигари бозигарони пойтахти кишварамон фарқ карда меистад. Инам бошад имконияте ки Дилшод Восиев дар дохили ҷаримагоҳ дошт. қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. бархурди Алишер Шарипов ва ҳамчунин Амирҷон Сафаров ба чашм расид. Аммо Гулмуроди Садулло иҷозат медиҳад то ин ки бозӣ идома ёбад. Ҷаҳонгир Абдумуминов ним муҳофизатгари такягӯҳӣ мо гуфтем бояд бошад дар бозии имрӯза, аммо бубинед мавқеи ӯ тамоман фарқкунанда аст. мо борҳо дар хатти ним муҳофизаи канорӣ аз самти чап ӯро мушоҳида карда истодем. ва дар мавриди радабандии ҷойгишавии футболбозони ҳарду бошгоҳ агар каме истода гузарем, Истиқлол 4-3-3 майдондорӣ карда истодааст. Нозим Бобоҷонов ва Дилшод Восиев аз ду канор ҳастанд. Шеридин Бобоев дар маркази хатти ҳуҷум. Регар ТадАз бошад 4-4-2. Наврӯз Рустамов ва ҳамчунин Амирҷон Сафаров ҳамлагарони марказии даста мебошанд. Партофти ноаниқ босам аз ҷониби Наврӯз Рустамов. мушкилоти асосии Регар ТадАз ба назарам ин хатти ҳуҷуми марказӣ мебошад. Регар ТадАз дер боз наметавонад дар ин мавқеи худ футболбозеро дарёфт кунад ки ҷавобгӯи тамоми таъриху хоҳишу иштиёқи ин бошгоҳ бошад. Амирҷон Сафаров боз ҳам дар мубориза меафтад, аммо ин навбат қоидаи бозиро бар муқобили ӯ Амирбек Ҷурабоев вайрон накардааст. Алишер Шарипов вариантҳо барои идома додани ҳуҷум, яъне партофти аввалинро анҷом додан аз ҷониби Алишер Шарипов ба чашм нарасид. Ӯ маҷбур шуд ба дарвозабон тӯбро баргардонад. Истиқлол ҷараёни омодагиро ба нимаи дуюми мавсим санаи 25 июн шурӯъ кард. ҳоло ба хотири он ки вазъи обу ҳаво хело ҳам гарм аст, довари марказ Гулмуроди Садулло 1 дақиқа танаффус эълон мекунад барои обнӯшии футболбозони ҳар ду тим ва барқарор кардани ҳолати ҷисмонии онҳо. дар ин байн мо метавонем бори дигар шоҳиди хавфноктарин вазъияти дидори имрӯза шавем ки бо иштироки футболбозони Регар ТадАз ба вуҷуд омад. ин зарбаи аввал аст. мебинем Наврӯз Рустамов тӯбро ба марказ равон кард бехато, он ба тӯри дарвоза ворид шуд. инҷо Амирҷон Сафаров ишора шуда истодааст дар ҳамин наворҳои такрорӣ ки маҳз ӯ қабл аз муддат ба дохили ҷаримагоҳ ворид шудааст ва баъдан Регар ТадАз маҷбур шуд ки пеналтиро дуюм бора такроран иҷро кунад ва дар рафти ҷӯиши зарбаи такрории бозигарони бозигари Регар ТадАз Наврӯз Рустамов муваффақ нашуд ва зарба иҷро кардаи ӯ аз тири дароза баландтар аз майдон берун шуд. Бо ҳамин то ҳамин лаҳза мо кушода шудани ҳисобро дар дидори имрӯзаи ин ду тим мушоҳида накардем. гуфтем дастаи Истиқлол санаи 25 июн тамринҳои худро ҷиҳати иштирок дар марҳилаи дуюми чемпионат шурӯъ кард. то 12 июл онҳо рӯзона як маротиба тамрин мекарданд ва саркарда аз 12 июл тамринҳои дудафаина давоми як рӯз аз ҷониби ситоди мураббиён роҳандозӣ гардид ва Истиқлол ҳамчунин ду бозии санҷиширо ҳам дар ин байн доир кард.
бар муқобили Паншер ду бар сифр пирӯзӣ ба даст овардан. Ҳар ду голҳоро Дилшод Восиев дар дақиқаи 70 ва 80 ба ҳадаф расонид ва бар муқобили бошгоҳи клуби марказии варзиши артиш Помир низ бозии санҷишӣ гузарониданд. 5-1 онҷо зафар ёфтанд. Дилшод Восиев партофти ӯ ба Шеридин Бобоев. Бобоев бошад боз ҳам ба Эҳсони Паншанбе. Эҳсон маҷбур мешавад тӯбро ба канор баргардонад. Фатулло Фатҳуллоев айни замон ба ин канор гузариш кардааст. Ахтам Назаров бисёр ҳам хуб гузариши ӯ. Тӯб дар ихтиёри футболбозони Истиклол боқӣ мемонад. Комбинатсияи бисёр ҳам хуб дар иҷрои онҳо. Зарба ҷониби дарвоза ва Рустам Ризоев тавонист тӯбро бартараф кунад ва ба дасти худ гирад. Дар ҳамин ҳолат зарба хело ҳам хавфнок буд аз кунҷи тез ҷониби дарвоза аз масофаи наздик, аммо Рустам Ризоев яке аз дарвозабонҳои бо таҷрибаи лигаи олии футболи кишвар аст. дучори ҳеҷ гуна мушкилӣ нашуд дар бартараф кардани ин зарба. босам ҳуҷуми Истиклол идома меёбад. Шеридин Бобоев гузариш кардааст ба канор. ӯ ҳамлагари марказӣ аст. ёдовар мешавам гузариши Шеридин ва мехост зарба анҷом диҳад, аммо муваффақ нашуд. Ҷаҳонгир Абдумуминов аввалин шуда ба тӯб мерасад. партофти ӯ ба қафо. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд бар муқобили легионери Истиклол. голҳои Истиклолро дар бозии санҷишӣ бо Помир, Муҳаммадҷон Раҳимов, Фатулло Фатҳуллоев, Ҳомид Ғуломӣ, Шеридин Бобоев ва Дилшод Восиев ба ҳадаф расонида буданд. ин ҳолати қаблии қоидаи ситезӣ аст ки аз ҷониби Ҳикматулло Расулов ба чашм расид дар баробари Ҷаҳонгир Абдумуминов. зарбаи ҷаримавӣ барои футболбозони Истиклол. дақиқаи 35-уми бозӣ ҷараён дорад. аз ин масофа Фатулло Фатҳуллоев ва Ахтам Назаров имкони ҷӯиши зарбаҳои мустақимро ҷониби дарвозаи рақиб доранд. Ахтам Назаров ҳатто бо пиранҳои тими миллӣ ҳам аз ин масофа ба задани гол даст ёфта буд ва борҳо шоҳиди голҳои муҷаллои Фатулло Фатҳуллоев ҳам аз зарбаҳои ҷаримавӣ шудем. ин мавсим як қисме аз голҳои футболбозони Истиклолро аз зарбаҳои ҷаримавӣ Сиёвуш Асроров ба ҳадаф расонида буд. муҳофизатгари марказӣ, аммо имрӯз дар ҳаят нест аз дақиқаи аввал. хуб Фатулло ва Дилшод Восиев дар назди тӯб боқӣ монданд. Ахтам Назаров ба дохили ҷаримагоҳ рафтааст. хуб зарба аз ҷониби капитан иҷро карда мешавад, аммо хело ҳам ноаниқ иҷроиши ин зарба аз ҷониби Дилшод Восиев. биёед такрори ҳамин вазъиятро мушоҳида кунем. бисёр ҳам хуб футболбозони Регар ТадАз тақрибан тӯбро ба замин нагузошта бо сар ба ҳамдигар партофт карданд. ҳуҷум тақвият меёбад тавассути канори рост. Вайсиддин Сафаров бо тӯб аст. имкони партофт кардан ҳаст. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, аммо тӯб аз як паҳлӯ аз як канор ба канори дигар гузаронида шуд. ирсоли навбатӣ заминноки ба дохили ҷаримагоҳ, аммо бенатиҷа аст. аз ҷониби Ҳикматулло Расулов буд ин партофт. Шаҳром Сулаймонов партофти ӯ ба Дилшод Восиев. Дилшод ба Шеридин Бобоев партофт мекунад. Шеридин ба тӯб аввалин шуда мерасад, аммо маҷбур шуд ки ба қафо баргардонад ва интизор шавад ҳамдастаҳои дигарашро ки ба ҳуҷум ба ӯ кӯмак расонанд. ва партофти навбатӣ ноаниқ аст аз ҷониби футболбозони Истиклол. пас аз бозӣ бар муқобили Истарафшан чун мо мусоҳибаи оростем бо сармураббии Регар ТадАз Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ӯ иброз намуд ки Регар ТадАз ки солҳои охир наметавонад ба ҷоми конференсияи футболи Осиё роҳ ёбад, вазифаи аввалин дараҷа дар нимаи дуюми мавсим маҳз баргаштан ба мусобиқоти бошгоҳии Осиё гузошта шудааст аз ҷониби роҳбарияти даста ба ситоди мураббиён. инҷо бисёр ҳам хуб мубориза мебарад Эҳсони Паншанбе. партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. имкони идома додани ҳуҷумро доштанд футболбозони Истиклол, аммо партофти ноаниқ аз ҷониби капитан Дилшод Восиев боис мешавад ки ин вазъият бартараф карда шавад. Ҳикматулло Расулов бисёр ҳам хуб бар муқобили ӯ Ҷаҳонгир Абдумуминов талош карда, аммо бибинед Ҷаҳонгирро чӣ гуна ба осонӣ футболбозони Регар ТадАз дар ғафлат мегузоранд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. тӯб дар ихтиёри футболбозони Регар ТадАз боқӣ намонд, аммо онҳо зарбаи кунҷӣ кор карданд. Ахтам Назаров норозигӣ мекунад аз фаъолияти
ҳамдастаояш дар хати дифоъ. бубинед футболбозони Регар ТадАз чӣ гуна як-ду бо ҳам хело ҳам зебо бозӣ карданд. дар якдигар бозӣ кардани онҳо дар шафати чапи майдон ва баъдан ҳуҷум тақвият ёфт. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ имконияти навбатӣ барои футболбозони Регар ТадАз метавонист ба вуҷуд ояд, аммо ин вазъиятро Нозим Бобоҷонов бартараф кард ва қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Акбар Бобомуродов гунаҳгор аст. биёед ҳолати қаблиро мушоҳида кунем ки қоидаситезӣ аз ҷониби Акбар Бобомуродов буд бар зидди Дилшод Восиев ва фишори футболбозони Регар ТадАз хело ҳам хуб ба чашм мерасад, аммо Мирбек Ҷурабоев ки таҷрибаи ғании бозӣ дар бошгоҳҳои хориҷӣ дорад, ёдовар мешавем ӯ дастпарвари ЦСКА-и Москва аст ва тамоми чанд соли охир дар бошгоҳҳои маҳаллии футболи кишварамон бозӣ карда истодааст. Фатулло партофти ӯ боз ҳам ба Ахтам Назаров, дигар бора тӯбро ба Фатулло бармегардонад. Ахтам ирсол ба самти капитан буд, аммо капитан ба ин тӯб расида натавонист, чаро ки муҳофизатгарони Регар ТадАз садди роҳи ирсоли рақиби худ шуданд ва чун дар фишор қарор гирифтан футболбозони Регар ТадАз тӯбро аз даст доданд дар нимаи майдони худ. Ойбек Абдуғафуров партофти ӯ қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. акнун бар муқобили Наврӯз Рустамов қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. барои дастаҳои Регар ТадАз ва Истиклол ин 24-умин бозӣ аст дар доираи лигаи олии футболи кишвар ва Истиклол дар ин бозиҳо албатта бартарии комил дорад аз нигоҳи маълумотҳои омурӣ. 12 пирӯзӣ дар ҳисоби онҳо аз 8 бозӣ мусовӣ хотима ёфтааст ва 3 бозӣ ба суди футболбозони шаҳри Турсунзода. фарқияти тӯбҳо 32 бар 15 ба нафи Истиклол мебошад. Регар ТадАз дар бозиҳо бар муқобили Истиклол 17 имтиёз дарёфт кардааст. Истиклол бошад дар бозиҳо бо Регар ТадАз соҳиби 44 имтиёз шудааст. аслан гирем рақиби ашаддӣ ва ҷиддитарини Регар ТадАз дар лигаи олии футболи кишвар маҳз Регар ТадАз ба ҳисоб меравад. як муддат ин гуна бошгоҳ Равшани шаҳри Кӯлоб буд ва ҳамчунин дар байн бошгоҳи Хайри шаҳри Ваҳдат ҳам ба ҳисоб мерафт ва давоми 2 мавсими охир ин гуна даста бошгоҳи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд аст. Вале агар тарихан қиёс кунем натиҷаҳои Регар ТадАз ва Истиклолро ва он муқоимате ки онҳо доштанд бо ҳамдигар, маҳз рақибони ашаддӣ байни ҳамдигар ин ду бошгоҳ дониста мешаванд ва ҳатто классикои футболи тоҷик низ арзёбӣ карда мешавад ғайрирасмӣ ҳам бошад рӯёрӯии Регар ТадАз ва Истиклол. Шаҳром Сулаймонов бисёрам хуб партофти ӯ ба Шеридин Бобоев, аммо Бобоев ба хато гироҳ медиҳад. футболбозони Регар ТадАз имкони тақвият бахшидани ҳуҷумро доранд. Наврӯз Рустамов аз чӣ бошад ки боз ҳам ба қафо партофт мекунад. Ойбек Абдуғафуров ирсоли ӯ ба канори чап ва бубинед ки дар ин вазъият худи Нозим Бобоҷонов партофт кард ба рақиби хеш дар маркази майдон. футболбозони Истиклол соҳиби тӯб шуданд. Шеридин Бобоев ирсоли ӯ ба канори чап, ҳуҷум идома меёбад. Фатуллоев интизор аст ба ҳуҷум ҳамроҳ шудани ҳамдастаҳои дигарашро. Дилшод Восиев партофти ӯ ба канор, ҳуҷум идома меёбад. Нозим Бобоҷонов дар дохили ҷаримагоҳ партофти ӯ ва имконияти зарба задан ҳаст барои Эҳсони Паншанбе, аммо ин вазъият акнун бартараф карда шуд. Эҳсон дар мубориза бисёрам хуб талош кард ва назорати тӯбро барои ҳамдастаҳояш боқӣ гузошт. Нозим Бобоҷонов партофти Нозим ба дохили ҷаримагоҳ ва муҳофизатгарони Регар ТадАз ин вазъиятро бартараф мекунанд. Иқтадарш ба танҳоӣ Далерҷон Тухтасунов ин вазъиятро бартараф кард. Зарбаи кунҷӣ кор мекунанд футболбозони Истиклол. Нозим Бобоҷонов ондагӣ мебинад баҳри иҷроиши зарбаи кунҷӣ.
тамоми қувваҳои асосии зарбазанӣ истиқлол дар дохили ҷаримагоҳи рақиб ҳастанд. партофт анҷом дода мешавад, аммо аввалин шуда дар ин вазъияти маъмулӣ ирсоле ки ба дохили ҷаримагоҳ буд, футболбозони Регар ТадАз ба он расиданд. Аксул ҳуҷуми бисёрам хуберо метавонанд футболбозони Регар роҳандозӣ кунанд, аммо сурати Амирҷон Сафаров кифоя накард ба ҳамин партофте ки ҳамдастаҳояш доштанд. Амирҷон бисёрам футболбозӣ бо маҳорат ва чусту чолок аст. ӯ дар ҳайати мунтахаби ҷавонони футболи кишвар голҳои заруриро дар марҳилаи интихобӣ бар муқобили Баҳрайн соли 2015 дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ба ҳадаф расонида буд ва маҳз ҳамин голҳои ӯ имкон доданд ки мунтахаби 19-солаи футболи кишварамон ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё бори аввал дар таърих худ роҳ ёбад. ва баъдан дар марҳилаи ниҳоӣ низ Амирҷон бозиҳои хуб нишон дод дар Қитой, ки онҷо мо то даври чорякниҳоӣ баромада будем. як қатор аз ҳамдастаҳои Амирҷон Сафаров дар ҳайати мунтахаби то 19-солаи футболи меҳанамон имрӯз дар ҳайати Истиклол майдондорӣ мекунанд, аз ҷумла ҳисони панҷшанбе ки имрӯз аз дақиқаи аввал бозӣ карда истодааст ва ду футболбози дигар дар ҳайати захиравӣ аст. Имрӯз ба бозӣ дар ҳайати аслан футболбозони Истиклол дониста мешаванд, аммо дар ҳайат нестанд. Илму Таврезӣ Давлатмир муҳофизатгари канорӣ ва ҳамчунин Муҳаммадҷон Раҳимов ҳамлагари канорӣ мебошанд. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз ҷониби Алишер Шарипов. ёдовар мешавем ки ӯ собиқ футболбози Регар ТадАз аст ва қоидаи бозиро бар муқобили ҳамдастаҳои собиқи худ вайрон мекунад. аз моҳи январ гузариш кард ба Истиклол Алишер Шарипов бо ҳамроҳи Комрон Турсунов, ки имрӯз ӯ дар ҳайати захиравии Истиклол боқӣ мондааст. ҳардуи онҳо таҷрибаи бозӣ дар Регар ТадАзро доранд. охирин дақиқаи вақти асосии қисми аввал шурӯъ мешавад. бозии марказии даври 12-уми лигаи олии футболи кишвар Регар ТадАз бар муқобили Истиклол варзишгоҳи Талко Арена ҳисоб кушода нашудааст 0-0. дар ҳайати захиравии Истиклол чандон шумораи футболбозон зиёд нестанд, танҳо 3 нафар. яке аз онҳо дарвозабон Беҳрӯз Хайриев, муҳофизатгар Сиёвуш Асроров, ки ба иттилои дарёфт кардаи мо бо сабаби ҷароҳат имрӯз ӯ аз дақиқаи аввал майдондорӣ накард ва футболбози дигар ин Комрон Турсунов мебошад. гуфтем як қатор аз футболбозони Истиклол бо сабабҳои гуногун имрӯз дар бозӣ иштирок карда наметавонанд. аз чӣ бошад ки ситоди мураббиён футболбозони ҳайати ҷавонони Истиклолро ба ҳайат ворид накардаанд. 2 дақиқа вақти изофӣ зам карда мешавад аз ҷониби довари марказӣ ва дар ин бора барои мо шумо довари эҳтиётӣ Насрулло Кабиров иттилоъ дод чанд лаҳза пештар аз ин. хуб, шурӯъ шуд дақиқаи якум иловагӣ. зарбаи ҷаримавии футболбозони Регар ТадАз вазъиятҳои маъмулӣ метавонанд бисёр ҳам хавфнок бошанд. партофт ба дохили ҷаримагоҳ имконият ба вуҷуд меояд ва чӣ гуна ин вазъият боз ҳам сарфи назар карда шуд. ҳатто зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи Николас Тошич ба қайд гирифта намешавад. Далерҷон Тухтасунов боз ҳам партофтро анҷом медиҳад. Наврӯз Рустам дар ҷаҳиш дар дохили ҷаримагоҳ бартарӣ кард. аввалин шуда ба тӯб маҳз ӯ расид ва зарбаи посар анҷом додаи ӯ аз шафати дарвозаи Николас Тошич аз майдон берун гардид. назар ба Регар ТадАз Истиклол чандон фаъол нест дар бозии имрӯза. тӯбрабоӣ дар маркази майдон ҷаҳонгир Абдумуминов партофт мекунад ба Эҳсони Панҷшанбе. эҳсон бошад ба Ахтам Назаров, Ахтам ба канор. дақиқаи дуюми иловагӣ ҷараён дорад. шояд Истиклол ин дақиқаи дуюмро ба пуррагӣ дар хати ҳуҷум пушти сар кунад. Дилшод тӯбро дар майдон нигоҳ дошта тавонист. партофти ӯ ба Нозим Бобоҷонов ва Нозим мувозинатро аз даст дод дар ҳамин фурсат. партофти Абдумуминов ба Эҳсони Панҷшанбе. эҳсон аз як рақиб мегузарад. партофти ӯ бисёр ҳам хуб ба Нозим Бобоҷонов, аммо ирсоле ки Нозим кард умуман бидуни суроға буд ва ба он самте ки партофт кард ҳеҷ касе набуд бар замин. тӯб аз майдон берун шуд. хуб, дақиқаи дуюми иловагӣ ҳам хотима меёбад бинандагони арҷманд ва ба эҳтимоли зиёд мо
бо боварӣ метавонем гӯем ки дар қисми аввал мо шоҳиди гол нашудем. Бозии марказии даври 12-уми лигаи олии футболи кишвар дар варзишгоҳи Талко арена бо ҳисоби мусовии 0-0 хотима меёбад. Қисми аввали он аниқтараш аз назди экранҳои телевизиони худ дур нашавед бинандагони арҷманд. Пас аз чанд лаҳза гузориши мо боз ҳам аз ҷараёни қисми дуюми ба истилоҳ классикои футболи тоҷик пешниҳоди шумо хоҳад шуд. Движение рук было, не было. Он мяч накрыл, стоять, чтобы его расстреливали. Что делают? Блядь, пиздец. Клоуны, блядь. Не, вот смотри, вот он пошел.